Ассалому алейкум бародари азиз, салому алейкум ба кулли мардуми ғариб ва кулли мардуми мусалмони тамоми дунё. Моро тамошо мекунед ва ҳурмат мекунед. Хоҳиши ҳаматон имрӯз бародари азиз, ҳамин видеоро чанд қай метавонед падилица кунед ки ана ҳамин видео дар ҳамин паданалате ки сурати ҷозамҷа меброя азан нумра хебра азан тожди ҳамин паданалат ҳамин видео барраса ё ягон хеш тавораш боша ё ягон зотеш боша ки агар бибинен илтимос хоҳиши ҳаматон барасонеша ки ҳамин дар алоқа броя ин ҳамин номро дар рости ҳамин бародар номрои бародара мемонам ва кара менависам номроша мемонам. мақсад барои алоқа и бародар аз ҳамин гуфтаҳои бародор шиндем қариб шояд 3-4-5 оиларо вайрон кардагиам. хемиахча бечораҳак мегирифтааст ки ман фалоном дар кӯча мондагим чиюм ҳамхе занакура мақсад дар хона раҳ медодиям. баъдан занакура сурат мегирифтааст, шантаж мекардааст, номрои шуоша меуфтааст, роӣ мекардааст ки мақсад зани тиқати фалон, зани тиқати фалон, занака метарсондааст, қатиш аднашчени чизи хоҳа мекардааст. Карочи бо сум мегирифтааст, болои и мегуфтааст фалон сум метӣ ё ки мақсад шуда роӣ мекунам видео. хулоса ки чандин зиндагии мардума вайрон кардагӣ ҳамин ахмақа. бародари азиз, агар моро дидеста бошӣ, ҳамчун бародар мегемта имрӯз дори ба гандагӣ не, ҳамчун бародар мегемта ки бобро алоқаи номрои бародар ҳастай. ватсапам дори бародарҷона? ватсап ина ватсап агар тоҷикистон ягон ҷойгадам ҷойдам бошӣ ё ягон хеш таворшам бошен, илтимос хоҳиши ҳаматон бародарона ҳамин номрои бародарда занг бизанен. и зиндагии як касам вайрон кардам, и бениҳоят кори безебай. барои ҳамаи бародарое ки маро тамошо мекунед ва маро ҳурмат мекунед, илтимос хоҳиш мекунем, чи ватсап дори, имо дори, чизе дори видеоро падилица ки дар гӯши ҳамин ҳароми ки дошт промоисӣ дар гӯши ҳамин ҳаром барасаву бубура дар алоқа. ози камтара кӯтоҳак ҳамин бародар ҳамин масъала ҳамин чира мефаҳмона бо худаш. бо далшима гап мезанам. хӯякаҷон худ камтара фаҳмон. ассалому алейкум. номи ман маҳмад раҷаб аз ноҳияи панҷ. моҳи мард буд ки ҳамин кор историяи ман дар шаҳри Россия ҷойзистам Свердловский ауҷояму чиму лукиновари мош мегам. И бача худаш я пато гаимта омадагӣ буд, ҳамчун хеш табор гуфта омада буд. ман ҳурматш кардам, мегӯ гапи лиштиш назам, нонамак хӯрдагӣ, даже ҷоҳои пастии ғалдагие ки мана гуфтагие ман дар масъала ки ва дилнияти пок бура масъала ки гуфтагием ки тоқат кард ман ҳамин дастгириёро меравам, корора мекунам. вақте ки чорumi мард ман зан ва роҳӣ менам, 13-ами мард мешавад, баъд ҳамин бача занг мезанад, мега дар даҳани хитам фалон менам, дар даҳани масъала ки даротам. ман семия ман хай занг задам, хай гапҳомо гирехтана чикан, хай гапҳои ай гуфтаи ислом берун бужешӣ. дигар дар у гапҳо дигар хидмат мақсад натонистам раҳ рафта. ҷавоша додам исломи. ҳамин та гузашт ина хай ай суд хидмат ҷидо кам, улаконро мақсад ки ҳамқа кашокаш кам, ҳамқа задам чикам. И бадбахт фақат аймуз тарафи синемаи Тоҷикистон гирехтагида фақат номрои секретни бо занг мезад, дашном мекард. ана падар ма даже занг номрои хонара занг задагие ки ман номрои аму чиёи келинту дар дасти минай тема мекард. додармаш даже ду бор файрод кардаги, предлагат кардаги, додарм рафтаги наомада. то ҳозира мақсад ки ҳамин қанҷқиша кардааст. ана шадодномаи духтар омад аз телефон ва картаи Сбербанки дар дасти оилам буд. масалан ҳама чиза дар залог гирифтагия. ана и семя модари кӯдакҳои ман ҳозир барои чи пастараца кесаст ки ҳамин сири ман фош нашавад, мақсад ки ман ай модари маҳрум нашавам. и бачаамта кручокиш кардагие ки ҳамаи тиловори, ҳамаи он суну палаке ки ман хай кард якам худаш бо мақсад ҳамаро фаҳмондагиам. ҳамаи мақсад ҳаёти бо ҳамин чӣ чизе доштам барои кӯдакҳом оводӣ, ҳама чиза кашидааст, хилозада мақсад гирифтааст. дигар чизе ҳамн дар хонаи ҳамн модарашам, модари ҳамин очаи кӯдакҳом хуштуман ҳамуро ҳам текаги зункалта шидагианд. акаш даже акаш ҳаманта зункалта шидаги апаш гашам да ай ҳисоб шукаги он да хона зиндагӣ мена.
урани мақсад ҳам таи гуфтагия я пайгаш мақсад ки тарафи роғун шукагия урани ҳам та гуфтагия ки суратҳо ҳамаи чизош дар даст мен ҳама семияи хонашон мақсад пугат кардагия ана у духтаро залог типа как залог гирифтагия ана баъд як занаки ҳамсоя гаш қати ман сивяз доштам гуки гулакота ай хунаям хуштуманат циркан ана хунаи у апаш рафтаги да у хунаи апаш ҳам ҳамин там мебурас меборас каро чишкаст ки ӯ аз наш дидиаст ин кора ай уҷани сирш кан дар тамоми занак оча гудакорам текаги ки ақла пол нигум кадаги ки када модар шумо ҳис кине ки 8 сол зиндагӣ кинея ду фарзанда ту чӣ хел руд меша ки миёри дар пишти қадира дар пишти хунаи шавҳарат мепартоишу мегрезӣ мере гирифтаст овардастш билет гирифтаст ба ихчани ба и сағирани гирифтастш овардастш дар ҳамин Москва дар сайташам динамна дар сайтш навиш ки номрота парто ман мардакам открита ҷома кума даже хома медам квартира дар сихпор алиш каги нест даже замоки хунама алиш каги нестам додарома мегӯянд ки замок то алиш ки масаки гуфта намеша биён ягон залал расма ман аз барои гуфта ман ба худо фақат такя мерам ман ва акои биванате не бародарон қатиш намерам гапа барои ҳақиқат шуд дизам ки дар гиҷои диде ҳами бадбахтаку масаки бибироя алоқа кна илорам разборник меора ай гиҷои чӣ хеле одам меора бигира биёяд ман худам тоқа меём қатиш гап мезанам барои ӯ мардак нест я пато қати ӯ пешаи нопариданаш встречат кардамаш гуфтам ту мардак бошӣ биё бирем ҳамин корое ки ту каем бачаҳо кли бачаҳора даже гирифтаги гирехтагия бачаҳои дар атака кор менам ай клуба гуфтанаш тена текагия бародари моро хиёнат кай мо даже дидемет ки ҳамун хуштуманаш қати заш ҳавқот меора намтаи кор каги ту биё ту ҷавоб де кли квартираам бачаҳоро гирифтаги партаги гирехтагия встречат қатиш кам гуфтам биё бирем ҳамин кора ту доказат ки ту агар бегуноҳ бошӣ ки ман тура дигар чақар намешам не ки трус ман дасти меа қабли ман ягон кор накам ҳои хурд баъд ман кофтков кам дар сайт однокласс ҳамаи фактҳо ҳамаи доказатҳо далелирош ман гирифтам худоро шукр гуфтай ман агар ноҳақ мебудам ку кӯдакоим ба дари хунаи ман намеомаданд даже суда наомадан ки талаб кунанд ай ман барои ки хуни ё ҳамашон ғаждан и бача ҳам мақсад ҳамаи гуноҳа каге хай ӯам гуфтай ман ора га ҳеч шуна мегӯм просто наи мардак агар мардак боша мардакиша нишон да одам любой одам хатогӣ дора я занака ту диди мусулмон ягон хатогӣ кард ту агар мусулмон бошӣ мегӯӣ ангаи апаи намтаи ту кор тамон қабидам дидам набинмад га пафтарид не ки ту аи кор ту сум кор кунӣ духтарои гуфтай мусулмон любой одамизод гуфтай хатогӣ дора фоҳишае аст қанчиқе аст ки 10-20 сол қанчиқӣ менава не ки худованд дар дилаш медӯза ҳамун кор мегарда не ки ту худозада то чанде ура ки ту зулм кайу налокш бастию ҳар кораш каи дига ӯ ча гум мена намедона га чӣ кор киисам фаҳмидӣ дига даже ӯ ози ҳамун очаи гудако да аймада ура уважат мена барои ки уже сир асбоб чӣ чизе дора дига ноилоҷай дига намедона нивихи положения фаҳмидӣ пастаратса кам қатишкам ки биё ту гап зан мужики шағолӣ накун нагрест то ҳозира грехтеист даже ҳамхизматҳои худаш дар партагим дар сайтиш медуранд гап намезананд ман лично хел маъюс менам ки ҳамин любой одам вақте ки хатогӣ кард хита фикр накард ту фақат ҳамсафота фикр кӣ як қишлоқи дар ту мебирои як ҷурат мега ки биё ака бирем я пиёлачӯ кунем вақте ки ту итаи хиёнат меда ҳаққи занакои гудаи мусулмон бародар рихта ту итаи мени тра чӣ хел мега ки биё бира дар хунаи ман мақсад я пиёлачӯ бихӯрем ту хиёнаткор гудаи то кай ту хитаи ваҷӯ мени зиндагӣ гудаи ваҷӯӣ мегардӣ чанд каса кадарсан мақсад не толка худо мақсад чанд гуфтесам уда духтарига неизвестный зан гуфтам биё бибуру рехтва да ҳамин чи апаҷон гирья кам таки ҳози мо бибурем сохте ки оила таина дарак шаёфти ҷавоб ша додӣ мо айн кор мақсад ки
ай масимо каги нести мо дами фандими бадбахтам те ғалат дидем хай чико кунем не ки акаҷон худованд иқа одами худо масад чи беса ки худованд тра масад бо сабр кас ҳама ами коро масад ки буруман хиҷо берякам гуфтам мо зикнем шаваром масад ҷо метан ана вақти ма кофтко кам и суратҳои зиги акам да экран мебурашу юра ма монтаж кардаги нестам юра як духтарига да никоҳи ами бадбахт буд ин духтар даже да хунаи ман умаз хоб шуда бистааст ҳамон духтар ҳамара партов буд ки ина ака даже перевод кагиай 6000 буд тема каз ки ку хча масад ку ароси ҳозираю ки амтай навиштаги ози ҳамо акам мебинам ман масад хадга нахунам ҳама ин монтажора масад ки ҳамон духтар партов ҳамон духтар мана ёрдам кард ҳамара нақл кард ӯ 80000 сум имана гирифт чикор мене бечораи духтара ҳамта пугат кагия ки ӯ ҳам мумкин ягон сир дура мега акаҷон ва худо меспорумаш лекин ман и видеора и корое ки мақсад ки ман барои хотири ӯ паданалати ӯ да семияи масад да никоҳи ман барои хотири ӯ не ман да як чиш мана номусум аст ки духтари мана даже чӣ коре кай чӣ гӯи хуби рафти храб тазаи духтари мана даже да ҳамҷо сиёсат мекависаст пеш и мерафт аз наварасам духтарам нақл кард ки я хорак май чи намегам мана масад ки ҷанг менам лекин ман то да гуҷое бошам ку да тана чанд қай ҷун дорам чӣ дорам ман барои хотири гулакам духтарам ман тра дастҳавад менам мекоҳам меомад агар да қаъри зиминам боши ман мекоҳам меомад мардак боши дастивият биё мардакита нишон ду барои падари там номус надора падар даже агар ба номус мебуд намегӯ ки да бачаи ман маъқул боша фарқиш чи барои ки падарат беномуса оли хид як оби манӣ мегӯянд гу оби манӣ айти болотара агар сахтатам раса ина да гуҷое бошӣ бигӯ ман меём бай пештар ман тетасох твори трус нестам ваҷӯи бигардам ҷо макома даже медунӣ квартирама даже медунӣ мужик бошӣ биёрам ба қабақота биёр байму точкаи мина биёр квартираи мина ту медунӣ пасёкара медунӣ хел биё мардак бошӣ чойхонаи бачаҳое ки шейх наҷдегиай кулобиё ваҳдатиё ҳамаи гуфтаи чиё ҳастан ҳарноҳё мардак бошӣ хел биё ба инҷора агар ман винават бошам ман да ҳами гапам ку ҷавоб медам не ки винават бошӣ ку ту ҷавоб медӣ да ӯ сари ду гулаке ки ман ай модар ҷудо шудагиай ку ман агар пирам шам ҳеҷ маъно тра фромӯш наменам то кай ҳасти ман тра гуфтай ай қаҳри зимин мекашам мебурам мақсади мо бародарои азизи видео мақсади асосие ки зиндагии бародарам ба дигар модарое ки ҳамира мебинем хоҳарое ки мебинем илтимос хоҳиши ҳаматон ки бовар накунед ё ки не толка ҳами бародари шумо мебинед дигар ҳами ҳастанд ки бечораак мегиранд хелчора мега дар зиндагӣ меянд медроянд шумо шавҳар доред шумо зиндаи ҳар яке мо хоҳар дорем модар дорем зан дорем барои бародарои азиз илтимос ҳаматон хоҳиши бародарон ҳамин видеора ҳамо лайк монед паделитса кунед ки то да гӯши ҳамин ҳаром баравав алоқа да буроя ё касе ки дар ки ҷое мебинӣ бародарои азиз кадоми бародари ҳамира мебинед дар ҷо ки медонад дар ҷо зиндагӣ мекунад адреси аниқша ҳамин номре ки дар ҳамин бар мебинед номри ҳамин бародарае номи бародар ном чи бародарҷон маҳмадраҷаб менависам номрошо мемондарем рости худаш мемонам айноҳияи 5 бародари аз кадоме ки ина мақсад ёрдам кардан мехоҳем дар гиҷое ки ҳамин суратҳоиш ки мешава ба одноклассник шама онҷа мемонам сурати одноклассник ҳамин кадоме ки менависен ҷо ки адреса ёфтен ҳамин номери бародар алоқа бироен мақсади мо як одама мақсад рӯи экран бировардан ё шарманда кардан нест мақсади мо яки пеши рай ҳаромора гирифтане ки зиндагӣ як не ду не се чор дин мумкин то ин соло пеша и бародар мумкин чандин касро бои хеле кардагӣ боша шояд ки ҳар рӯза кори ҳамин боша ҳами чихе меган одати ҳамин ҷӯи ҳамин шидагия ки имрӯз ира кардам занира расидам фалон кардам як камтар аднашакна сумп майгири бо дигаша бо дигар мумкин ки касби ҳамин шидагия як ҳамсоя гашт қатиб румам однокласс да гӯ ки ман дар қишлоқ будам ҳамира ман медидам ки чота мақсад ҳамин қишлоқ қатиб бачаҳо фирма мегашт як хунаи бобишда мерава ҷош фақат ами нигаҳаш мекем дар давра круки бачаҳо қатӣ намеистод фақат кор ами ваҷӯи мегирифт намедидемш дар қишлоқ ҳайрон мемдем ки ич ко ка боша и таи мақсад ваҷӯи мегарда
شاید هم قشلاق هم چندین کس رو رازید کردگی باشه زنای مردکورا و پریستگی زنه کرده چی با میاره با نمره مشوش هم میگیره و میگه اگر تا قطعی من فقط ادنشین نکنی مثلا صورت پراد میگیره ویدیو میکنه میگه مثلا شوهر تو روی میکنم زنه اگر ادنشین میکنه فسیوجی در بالا مون وقتی ادنشین کرد سوم با طلب میکنه میگه نمیخواد سوم بیاری مقصد نمیکنم شوتا نیاری میگم قطعی زن دام خیلی من خیلی کار کردم برای برادر عزیز خواهشی برادرانه میکنم تا ویدیو درست شد کم ترک میشه و مقصد التماس خواهش همین را پدلیت سکنین در همه سایتون پاهم کنین با کدوم بلاگرام باشید در سایت خودتون می پدلیت سازی چیز که ان شاء الله کی برادر میو ان شاء الله خدا اولش خداوند و کدوم میخواد در این در مسکو هم برادر می مقصد مال توجه معلومات مقصد دارن در همین مسکو های مقصدش در طرف بلاشخ ان شاء الله میایم چه برادرای ما مثلا موجود خیلی که دیگه برادرها میمونیم دستگیرین در و دمیو میشه ان شاء الله برادرای ما مخصوص سخن ما را قدر میکنن همین در ایمو داری واتساپ داری ادنا کلاس چی سایت های داری برادرای عزیز پدلیت سرچ کنید و همینجا سایت ادنا کلاس میبرویا در سایت ادنا کلاس امن بکوین بیاین بنویسین کدوم آدرس یافتی برادرای عزیز در نمره همین برادر علاقه و بروین بعد در آخر برادر یک چی گفتنیم که نمره مخمن درست میبرویا کسی در بیله در کره و کسی همینطوری پرابلم مشکلی داره ان شاء الله ما دستگیریش میکنیم در همین نمره ما علاقه کنید واتساپ دا بنویسین مقصد بسیار زنگ میزنم من اسپید نمیکنم بخین اکا خود شویده که چند SMS بود اکا دیده خود چند خبر SMS اخیان من خیلی شوک است که مامان میکنم چه سه آدم میرم نه مقصد اکا برام دیگه چیز دیگر علاقه گروپ کردن مرا زنگ زدن مقصد من گفتم مایل بیو به خونه را بیاین در خونه ویدیو میکنیم برای برادر عزیز همتر مشکلی داریم چی دارین در همین نمره اویا کسام در واتساپ بنویسید که برادر جان تا مشکلی من ان شاء الله همه SMS رو روی میکنم زنگ تو مثلا خدمت کی خونه یا که دیگه و دیگه هم که جواب باشه فایرود میکنیم میبینید در یک جایگی دستگیری میکنیم با همخی همتری مسئله را که بعدا التماس خواهش همتون برادر عزیز همین ویدیو را پهن کنین اولش خداوند یگان کس در مشکلی نغلطه یگان بندش در مشکلی نغلطه نه که ان شاء الله که با دستگیری شما هر یک کس مقصد مشکلش ان شاء الله که حل میشود برای برادر عزیز مثل که برادر پرفتیم در یک ساعت اویلش یافتیم همین هم فکر نکنید در یک ساعت این برادر بیاویم مقصد همین زندگی یک جای انیخش بیاو و دالشی مقصد بروان خداوند همه تا نگهبان باشه در کجای باشه هم خداوند در پاتون خور نخله همه وقت در همین غریبی برای کارتون بده و برای اخیر چی گفتن برادر رو در مقصد برادرها اگر که دستگیری کنه مثلا بچه را بیاوان این نه فقط من حرکت برای سیمیه همی خدم بود من برای همه گفتم بچه های توجیکی زن دارم خواهر دارم اپا دارم دلش همه آدمی زرازه همه کور مثلا خبیدن در کور همه کور همه چیشه اصنوید کردن تو که این بدبخت تو چندی همه کورا مینگو اهمیتش نمید با پگه یک خونه گر زبان پگه خواهری گر هم تیمینه پدرش توجدین نم داره یک برادر داره ایوب نم داره یک جای توشتن هم بود؟ همین طرف 9 کیلومتر هم طرف همین وحدت رویه همین در روزه شنبه را ندرومه این طرف پنجوی قشلاق چیز نام شد قشلاق کهنه نومش قطعی میهانش میگن ایتا کلخوز تکنیکش میگن برادرایی که باشین هم قریبی هم برادرایی که صورت یعنی رو میشناسن مقصد پاسپورت ممکنه در یوتیوب منحازی مثلا اون فامیل هم برادر میمونیم همش میمونم برادر عزیز کدومی که بشناسی کدومی که بدونی خواهش همتون برادر عزیز در همین نمره برادر علاقه دارین برادر یاردان کنیم امروز دست یکدیگر را بگیریم خدا همتون نگهبان باشه برادر عزیز هر کی جا باشین بوم میکنم که خداوند براتون در پاتون خور نخلا که خدا خیر الله مهربان نگهبان باشه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.